ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам танҳосиҳати хонобод ҳастен. Худованд нигоҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Чиқадр ки ай назавани видео дидем дӯстони азиз, шаб модари Мусоҷон ҳамроҳи мо дар тамос шид, бениҳоят гирья кард, нола кард, зора кард ки аз ҳамаи эҳтиромона хоҳиш мекунам Мусоҷона пиёл кинен. духтарон моро ҷавоб доданд, дигар намешавад. Имрӯз Мусоҷон бандагӣ кард. Дӯстони азиз, аз ҳамад ман эҳтиромона хоҳиш мекунам дар ҳаққи вай додари азиз мо дуо кунен. ҳар касе ки ҳар чизе ки саҳме гузоштен бубахшенаш, беҳтару хубтар мешавад. тӯли чанд рӯз буд ки Мусоҷон тасб судурук додагиш буд. бародарони азиз, хоҳарои муҳтарам, апои азиз дар балинса хоб буд, хун рехтанд, ҳар чизе ки кардан натонистанд ҷони Мусоҷона наҷот бутанд. ҳар чиз аз ҷониби Аллоҳай, мо оқибат ҳамамон назди Аллоҳи меҳрабонай. ба ҳамин хотир имрӯз ин мусибат дар сари апай азиз омадагиай. ҳама каса дуо мекунем апай нигинабону, падари меҳрабон, бобош, ҳар он нафаре ки ман мешиносам, худованд сабри ҷамилтон бута, ноумед нашавед. иншаалло умед дорам ки фардо рӯзи қиёмат анам косаи оба меорам, мехӯрена, беҳтару хубтар мешавад. ба ҳамин хотир оқибати ҳамамон ҳамусаи бародарони азиз беҳтару хубтар мешавад. дар ҳаққаш дуо кунем. ҳар касе ки дар клубен имрӯз додарчаи азиза дар клуб ба хок месупоранд, мардуми клуб дар ҳамуҷо бошен, бирен аз ҳолаш бохабар шен, беҳтару хубтар мешавад. иншаалло ки мо ҳам худо насиб карда бошад, мерем дуоро фаромӯш намекунем. дӯстони азиз, ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳар касе ки мешинохтен, медонистен, касоне ки намешинохтен, надида буден, фақат дар ҳаққаш дуо кунен. ай дасти мо ҳамин қадар омад. бурда будан Ӯзбекистон, умеди калон доштанд, ваъда додагӣ буданд ки ҳадди ақал мо 100%, не 50-60% метавонем ки фарзанди шуморо табобат кунем, яъне ба пои худаш камеам боша раҳ гашта метавонад. модар умеди калон дошта буданд, ҳамроҳи шавҳаршон рафтанд Ӯзбекистон, оли мо наворуша партофтагӣ нестем, лек ин фурсатам барои мо фаро нарасид. рафтанд як курси лечениашон гирифтанд, бояд курси диюма мегирифтанд ки ин оқибати хел шид. хай чӣ кор кунем дӯстони азиз? ба ҳамин хотир ҳар касе ки ҳар он инсони махлуқи ҳашаро, ҳар чизе ки дар рӯи замин боша, чашандаи марг ай. ба ҳамин хотир Аллоҳ ёру мададгортон. дар ҳаққи додари азиз дуоро фаромӯш накунед.